салом дӯстон, инак ширкати дорувори софсавдо тахфифи солинавии худро оғоз намуд. Барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ба ширкати дорувори софсавдо муроҷиат кунед. Барои дархостҳои худро равон кардан аз сайти софсавдору истифода баред. Рақамҳо дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия барои соли нав то хонаи шумо бепул мебошад. Шаҳрҳое ки берун аз Россия ҳастанд дар муддати 2 рӯз доставка карда мешаванд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. Имрӯза видеои мо дар бораи нарху навои билетҳо, яъне ки мо як навори пешкаши шумо гардонда будем оиди парвозҳо аз ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия бо ширкатҳои ҳавопаймоии Федератсияи Россия, яъне ки Уральские авиалиния, Ютер ва S7 суҳбат гузаронидагӣ будем ва акнун мегзарем дар иҷа ба қисми гуфтани нархҳои билет ки нархи билети ин ширкатҳо аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия чӣ қадар маблаға дар бар мегирад ва ногуфта намона ки нархи билет хеле аз пештара арзон шудагиаст. Бо ширкати ҳавопаймои Уральские авиалиния аз ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия нархи чипта баробар аст ба 4000 сомон, яъне ки нархи чипта ба Уральские авиалиния аз 4000 сомон сар мешавад то 4500 сомон ва пештар дар ёди ҳамаи шумо ҳаст ки нархи чипта аз Ҷумҳурии Тоҷикистон хела ба ин ширкат гарон буд, то 7-8000 сомона дар бар мегирад ва хушбахтона имрӯз баробар шудагиаст ба 4000 сомон. ва бо ширкати ҳавопаймои S7 Федератсияи Россия боша аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия нархи чипта баробар шудагиаст ба 4700 сомон ва бо ширкати ҳавопаймои Ютер боша аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия нархи билет муқаррар кардагианд 5100 сомон. Инак бародарони азиз, чандин нафаро дар комментариҳо менависанд ки нархи билетҳо кай арзон мешавад, оё муқаррар кардан ё ки не. Аллакай хушбахтона нархҳои билет хела аз пештара арзон шид. Баъзан нафарҳо мумкин хичон сафар кардагианд бо нархҳои қимат хичон медонанд ки то 8000-10000 сомона чипта харидорӣ кардагианду аз Тоҷикистон ба Россия рафтагианд ва хушбахтона имрӯз нархи билет аз Тоҷикистон аз 4000 сомон сар мешавад, қиматаш то 5100 сомона дар бар мегирад. Бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментариҳо, бо диққат гӯш кунед. Аслиддин Назиров нависад: ака барои растамошкаи мошино як мефаҳмонди хуб мешид. Мутаассифона дар соли 2021 ҳоло тағйирот ва иловаҳо оиди растамошка кардани мошинҳо ворид шудагӣ нестад. Чихеле ки дар соли 2020 буд ҳамхемондагия, яъне ки дар соли 2020 растамошка кардани мошин вобаста аз намун солш буд ва вобаста аз уе буд ки аз куҷо ворид мешавад. Яъне агар мошин аз тарафҳои Европа ворид шава, ба нархномаи худаш 43% ҳисоб мекунанд. Ногуфта намуна ҳар як мошине ки шумо берун аз кишвар вориди Тоҷикистон мекунед, вай дар ватани худмон нархномаи худша дорад. Аз тарафи Европа агар ки ворид шава, ба нархномаи ҳудудии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоб мекунанду 43% зар мезананд. Ва агар ки аз тарафҳои Федератсияи Россия шумо вориди Тоҷикистон мошин бикунед, дар ин ҳолат 38% ҳисоб карда мешавад. Эра нависад: да давлат мо пул нест, кор нест, зато нархи ҳама чиза боло мебаранд. Шарманда. Бародари азиз, кор ҳаст, не ки коркун нест. Худованд дар ҳар куҷое ки набоше ризқи одам метия. Бисёри нафарот менависанд ки кор нест, дигар чизҳо нест. Дар ҳамаи ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам кору фаъолият кардест, яъне ризқ рӯзии хичона ёфта хурдест одамо. Анвар Воҳидов нависад: салом алайкум акаи Сорбон. Дуюм фарзанд вақте ба фамилият нест, ҷудо шудагӣ айзан, отчестваш ба номат боша, хизмат мебаранд. ҳамун фарзанд агар фарзанди ту боша, албатта ки ту аллакай соҳиби 2 фарзанд дар назди қонун ба ҳисоб мерай ва аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастӣ. Комилҷон нависад: салом брат, ман ягон кори давлатӣ кардагӣ нестам. метавонам қарзакӣ телефон ё компютер харидорӣ кунам аз мағозаҳо. Мутаассифона
то вақте ки ту аламу справкаи музди маош надошта бошӣ наметавонӣ ки қарз бигирӣ аз ягон мағозаҳое ки имрӯзҳо кору фаъолият мекунанд, кредит метиҳанд ба ҳамун шаҳрвандо. Агар справкаи музди маош надошта бошӣ мутаассифона намешавад. GS Pro нависай: акай Сорбон, акам гражданинай, бояд мада чиро икна ма пешеш бирам. Брат пура мефаҳмондӣ. Дар ҳолате ки гражданствои Федератсияи Россияро бародари ту дора, яъне ки дар ҳақиқат агар бародарат боша, бачаи тағоиву бачаи амакиву ё бачаи хола набоша, дар ҳақиқат бародари ту боша, дар ин ҳолат ҳамун ҳуҷҷати гражданствоша копияша да ту роӣ мекуна ва ту ба воситаи ҳуҷҷати бародарат мерай ба аэропорт ҳамун чизоро пешниҳод мекуниву баъдан ба ту чипта мефурӯшанд. Ғариббача нависай: салом алейкум ака, оддӣ карда мегуфтӣ масалан мотори 1.6 чанд лашадини силаҳай. Бародари азиз, ма пеш аз ҳамаи саволи тура ҷавоб додан аввали саволта хондам, дар ҷавобаш гуфтанӣ будам ки лашадина силаи мотори 1.6 ман намедонам мутаассифона. Ки дар иҷа худат нависай ки мотори 1.6 чанд лашадини сила дора, мутаассифона ман намедонам. Аммо чанд қай ки боша аввая ҳисоб мекунам ба 4.5 сомон, яъне ки як қувваи асп баробарай ба 4.5 сомон ва чанд қай ки буброя нархи техасмотрош ҳамун қадар мешавад. Дили беғам нависай: салом сози хуби ака, як саволо дорам, боварии комил дорам ки савоб мегирӣ. Марҳамат саволта бинавис бародар. Ҷудо нависай: салом алейкум ака, ман бояд ба Россия равам университет, кай студентҳоро мебаранд, мефаҳмондӣ. Ма яке аз подписчикотам. Ҳазор раҳмат подписчики ма бошӣ бародари азиз, лекин мутаассифона дар бораи студентҳоро бурдан ё ки ворид кардан ба Федератсияи Россия ҳоло ягон қарор баромадагӣ нестай. Шамсиддин нависай: ассалому алейкум бародари азиз, агар оиладор шавӣ ва зиндагӣ нотинҷ боша, ҳар рӯз баҳсҳову ҷангу ҷанҷол, оқибат ҷудо шавӣ, ҳамун сумера ки бача да тӯй расход кардагиай, метавона ки вазоратш кунад. Дар бораи ҳамин камтар мефаҳмондӣ, чунки имрӯзҳо итари чизо ба чашм бисёр мерасад. Мутаассифона бародари азиз, вақте ки шумо оиладор мешавен, мисол мегирем 10,000 сомон расход мекунен ё ки 200,000 сомон расход мекунен, пас аз тӯй қонунгузорӣ ба шумо иҷозат наметиҳад ки талаб кунен усума. Яъне ки қонунда омадагӣ нестае ки баъд аз ҷудо шудан аму пули хароҷот кардата дар тӯй ту вазорат бигирӣ. Иҷада як гапи дигаре ки мисол агар шумо мехоҳед сумихтона вазорат бигирен, мисол мегирем, агар ягон кас зан мегира ва як ҳафта пас ё ки як рӯз пас аз зани худаш ҷудо мешавад ва ӯ аз қаҳри ғазаби худша мехоҳад ки суми расход кардагиша дар ҳамун тӯй вазорат бигира. Дар ин ҳолат як гапе ки шумо бояд байни якдигари созиш биёвед, яъне ки бо гуфту шунид агар розигии якдигар шид, ту бо оилаи ҳамун ҳамсар суҳбат ки кардӣ ва ё ба калаки бигиранд ки мо суми тира вазорат мекунем, дар ин ҳолат албатта ки метавонӣ бигирӣ. Ва дар ҳолате ки агар ва ё саркашӣ кунанд бигӯянд ки мо сум наметиҳем, мо ягон чира вазорат намекунем, чизи расход кардагии ин бачара, дар ин ҳолат мутаассифона ягон кори дигар карда намешавад. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар боша, саволотона метавонед дар поёни ҳамин видео комментарияда бинависен. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Аллоҳ ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.